ассалому алайкум дӯстон азиз ва подписчикони ҳамешагии канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан, мардуми ғариб. дӯстон, имрӯз 3 майи соли 2025 навор кардам баъри шумо. бовар дорам ки навори имрӯзам ба шумо маъқул мешавад. чӣ хеле ки аблошка видеоро диден, ана квартира секомнатага ҳаст то 130,000 сомона. қисса кӯтоҳ, мақсад олӣ, бардорон ами рақами мо ҳаст. хона, мошин, замин, квартира, чӣ мол маҳсулот, ягон техника агар барои ҳамкорӣ ҳам мегӯен, метавонед ки ба мо муроҷиат кинед. бардоро ватсап мо ҳамин канал дар навомагио меҳмонҳо ҳатман лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен, тамошо кунен навори имрӯзара. агар хобтон бара ягон кофеи талх бизанен, видеоро тамошо кунед. шервинар мегзарем ба яким эълон. эълон якмон чия хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи восеъ деҳаи Саъдуллои Шариф. дӯстон, ҷамоати Гулистон мега иборат аз 3 комната ва 6 сотиқи дигар замин дорад. бинен хонара ҳолатша састанша бардор хитоб баҳо бутен. фикр мекунем ки дай нархаш дай састани ба худаш арзанда, нархи ба инсофона бардоро барзаме ки мақсад ҳозир ма камон 280,000 сомонӣ гумондагиай боз ҳатман муомила карда мешавад. фақат ба ҳамон инсоное ки конкретни харидор ҳастанд. агар ки харидор набошен, хоҳишмандам аз шумо зангш назанед, яъне ки ғам натен. рақамҳоро мегӯм то 909 13 05 13 ватсап яка ва ҳам дастӣ. ҳуҷҷатҳо 100% омода ҳастанд. дӯстон, ҳуҷҷатҳо нағз наздикишта мактаба, масҷида, медпунктам ҳатто наздик, оби навазди ҳавлигӣ ҳам дорад. намарҳамат дӯстон 280 боз муомила мекунем. мега ба дим эълон мегзарем. дӯстон, эълони димон чи ака? эълон димон як тега квартираи фурӯшӣ ба мо равон карда. ма имрӯз пешкаш мекунам дар Душанбе Фирдавсӣ, ин поёни нами корвон дай бардоро. як комната дар якум этаж, холас ҳеҷ сокил нестеш брачо. 30 метри квадрати обшӣ, ремонташ ба ҳисоби пашти коробка бигирем мешава 155,000. рақамо яка 006 88 66 86. дӯстон, ватсап ва ҳам дастӣ. ремонташ без ремонт. хайка алакай ба худаш мо маълум аст ки пашти 50% пуштеге, хайна 45%. акира мегири бардор ами қадава бо ягон сими дигар аз худш мекунӣ, баъд ба таби дил мешава. марамат касе харидор аст занг бизан. ба эълони сеюм мегзарем. дӯстон, квартираи фурӯшӣ дар Душанбе, иам дар Фирдавсе, иам дар Корвон аширинад. аз Корвон 3 километр поёнай, иборат аз 2 ҳуҷра ва дар якум ошона 52 метри квадрати 235,000 сомонӣ. камин зиёд шид, мақсад ако бисёр хоҳиш кардан, на ҳамчунин бардоро, балки модаронам ҳастан инҷода бардоро хоҳиш кардан ки дударҷон илоҷ боша, ягон коробка ҳам пешкаш мумкин дар корай. ина марҳамат 235 рақамо 988 0304 ватсап яка ба ҳам дастӣ. ремонт шака алакай ба худи шумо маълум, шарт нестаёбси шабугум бардоро. маршруткаи 41 ва автобуси 27 ҳамин тарафо меравад. занг бизанед харидораи ҳаққӣ. ба эълони чорум мегзарем. дӯстон, эълони чорум чия? квартираи фурӯшӣ дар Душанбе дар Шоҳмансур, иборат аз як ҳуҷра ва дар дуюм ошона, обши 26 метри квадрати 349, яъне ки 350,000 нархи ҳами квартира гуфта сакамон. рақамо 908 66 22 35 ватсап яка ба ҳам дастӣ. ремонти нав ба худш малакай маълум, қоидави замонавӣ, ҳад нашуд ҳуҷҷатош ҳатман бипурсем бардоро. канечкаи маршруткои 14 ва 16 бардоро. да канечкаи маршруткои 14 ва 16 қарор дора ҳамин хона. марамат касе ки занг мизана мега аз номи канали мо бо насибоша шумода арзон мекуна. фақат харидораи ҳаққӣ неки. дӯстон, харидораи ҳаққӣ фақат. ба эълони панҷум мегзарем. хонаи фурӯшӣ аз 4 ҳуҷра иборат ва як ҳаммом, хонаи ҷои 6, қоидаи римон кардагиш нега. ина меҳмонхона дорам, бо тамоми санъат ремон кардага. бо тамоми санъат ремон кардага хона ва як ҳаммоми дигар дар ҷои хона шикатор кардагӣ тамом. ин деяв хона.
کلیدار مبروی در خونه اینا کلیدارش اینا خونگی خونه اینا در روی همه خونه که حالی ریمون مکدگی اینا همه در روش اینا پیش خونه پوپنیک انالیز دوستان خیلی دیده اینجا دای برادرمون کامera کرد با خودش هم گپ زد درباره خونه. ما اگه چه بگم کانترکت اسپیشالیست که هستیم دوستان خانه فروشی در شهر وحدت است. دهه صالحان عبارت از 4 حجره و 8 تیق زمین 650,000 نرخ همین خانه را میگه. دوجه نرخش نگفتن نک 650,000 همین 8 تیق دوره با پوینتر در باغ است بردارو. رقم 804 82 34 و 907 30 08 واتساپ هم دستی اکا معلومات شما میتونید که حتما زنگ بزنید. برزمه که همین قایقی از دو در مگاب زد بازی خودش بو گپ میزنم. ویدیو روشن و زیبا و دلچسب که باشش ما تماشا میکنین. ما ای 100% باور دارم خلاص آب سوئد هست 24 ساعته فقط خریداری حقی مرحمت کنم اگر زنگ بزنه کروچی اینا رای خونه هسته با یک پدوله دیگه همین داری پدولش همین داری پدولش بازوراتی کامل سکلاد بردارو خیلی ویدیو را دیدین اعلان دیدین اختون معقولتون شیده باشه اگر خونه فروشی داشته باشی یا کی باشه یا زمین فرناور چیزی که هست در کامنتری یا که بنویس در اول و آخری نوار نمره اومدگیم در واتساپ میتونید که مراجعه کنید برای سودا کردن. باز یک خونه دیگر خونه ارزان خاکسی روستیگه روان ما کردن عبارت از 2 حجره و 2 تیق زمین در همین گیپرازیم بردارو در دوشنبه خونه زمینی کامنت کردین ما کامنتری همه شما را میخونم بردارو من دلتون نره. خلاص رقم 073 74 92 92 واتساپ یک با هم دستی بینن که بردارو در گیپرازیم حجت داره گرد اطراف خونه مقصد زبار گفتگی محکمه خشروک پای پیاده 10 دقیقه میره. خلاص نیکنه انا آب سوئد هست قفای خونه انجام خونه داره با حجت خونه آش خونه مکتب باغچه مغازه مسجد پلیکلینیک و بازار واریسی سامان بازار دهقان بازار بردارو بازار کاروان و ترانسپورت یا همش نزدیکن. маршрутка N 19 2 56 45 54 18 10 و غیره ها کروچی میگذره خونه پشتی در центри بدایده. میگذاریم به دیگر اعلان خونه فروشی در دوشنبه انیقترش در شاه منصور. فکر میکنید که هم با شما معقول باشه یکی کم طرف راستی گپ نرخش گران و اسم بلاگ آدم کسل میکنه. عبارت از یک حجره 24 تیق زمین دارد. خلاص رقمش 903 49 88 75 واتساپ یک با هم دستی 210,000 نرخ خونه. واسطوچ نیخالان میگه 24 تیق زمین داره با یک خونه دیگر پون گرد اطرافش نکی بردارو محکم کاییه اخیرا باز اون خونه سازو دوم سازو ختم بردارو 100% میدونن نرخ نوشه مقصد راست خود چختون میفهمین کراچی کسی که استوی کانکریت نه وجه خیت کرد همین خونه می ارزه در نرخش با هم سیستم با هم جای منزل مکانش یا نه. بالونی هشتم میگذاریم دوستان کوارتیر فروشی در وحدت نزدیک بازار گلستان ای باشد راستی گپ چوکلنیای چوکلی یعنی با توچکی خدام میگیره اگر سوکلی 170,000 نرخ خونه 2 حجره اگر ده خونه گای پردرو ремонтش 100% коробкай
ремонтш коробка. Рақам 901 31 16 02 ватсап яка ва ҳам дастӣ марҳамат кинен, занг бизанед, каси харидорӣ аст. Яки цокиня желан дошта бошед, марҳамат. Байло нҳм мегзарем дӯстон. боз якта дигар квартираи фурӯшӣ дар вилояти Суғд, дар Истиқлол, Табушар. Аллакай бардорои Суғдӣ, бардорои Истиқлол буда шумо хит кардем ки и кадом тарафтай. иборат аз 3 ҳуҷра дар 4 ошёна, квадратишта гап надорам, 79 метри квадрати бо плюс и 250,000 плюс и бо бардоро муомила мешава. Бинен хулас рақам 928 ба плюс 990 0064 51 ватсап яка ва ҳам дастӣ. бардоро хона дар шаҳри Истиқлол айда Табушар, якум микрорайон, доми Сивина. ака рости гап ман намедонам, вилояти Суғд нарафтам. фикр мекунам ки секомнатаага 79 метри квадрати ба и ҳолатш, ба сестанш ба худаш арзанда. марҳамат, агар мақбултон шава зангш мезанед. ба илони даҳам мегзарем. боз дар Истиқлол дӯстон, дар вилояти Суғд, дар Истиқлол, яъне квартираи фурӯшӣ, кӯчаи Шахтенский, дар кӯчаи Шахтенский иш боша бардоро иборат аз 3 ҳуҷра дар якум ошона ва 58 метри квадрати 220,000. фикр мекунем ки навори имрӯзаи кайги автотв шуморо хобтона паром бардоро рақам 923 33 60 охираш 70 ватсап ва ҳам дастӣ. масъалаи оба бигем, масъалаи света бигем бардоро, ё мушкил нест. хулас ҳаммом ва ҳуҷҷатхонааш шаве ки хитон диден якҷой. ремонтш мошини яхим наростига маъқул шуд. 3 ҳуҷрага во ремонта плюс и дошта 58 метри квадрати. шарои нар дига читон мефура. каси Суғд рафтанияй, марҳамат, 220,000 мегирӣ ва мера зиндаӣ мекунӣ ба вкуси худат, яъне ки ба табъи худат бардор. квартираи фурӯшӣ дар Истиқлол, боз дар Табушар, иш бошад дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ қарор дорад. бози нарша мегум бовар кунед, агар шояд ки боваритон наояд. иборат аз 3 ҳуҷра дар дуюм ошёна 70 метри квадрати ва 130,000 сомонӣ. 933 номерои тисел ватсап ва ҳам дастӣ яка 933 11 931 11 65 57 дӯстон ватсап ва ҳам дастӣ. марҳамат кинен, занг бизанед, касе кине ки харидори ҳаққӣ ҳастанд. пушти хона ростига трасса асфалт пеш кардагай, дар деми мошина мераи зиндагӣ мекунӣ. 3 ҳуҷрагай 70 метри квадрати ҳеҷ ка ғам намета. марҳамат, бардоро занг бизанед агар маҳбутон шава. дӯстон бинед, навор ба анҷом расид. хоҳишмандам лайкҳоро бизанед, навомагӣ ҳатман дар канал подписатсия кунед. насиб бошам хеле хонаҳои арзон пешкаштон мекунам. як рӯз не як рӯз ба таби дилтон намеёбед. барои реклама кардан, барои ҳамкорӣ кардан марҳамат метавонед муроҷиат кунед. бардоро аз шумо миннатдор ҳастам, то ҳамин дам навори маро тамошо карден. худованд ёру мададгортон боша шербачо. паноҳтон ба худо.